салом духтарако сазай назан саломати хубай бозори корбон даем духтарон нигоҳ кунен охири бозор ай диден баъд аз магазини зарм аз тарафи тило бозор мағозаи 10 сомона мепурсанд ин мин ҷай ай хулоса ҳозир ман мерам аз наздик шумода нишон метим занг задан ки бори новинка дорему аксия сар додем ма омадагием ина марама духтарако суроғара аз берун хушру кадамаш мода нишон додистам ки омаден ёбен ба ҳазур мана духтарако нигоҳ кунен ҳама чизошон иҷара бинен чӣ калонай аллакай ҳама медона иҷара мана марамат борои нав овардиян аксия кардиян беҳад хушру диден ира биден чӣ бор бисёр омадагиай духтаро марҳамат ина воронко омадагиай ана баъд ин хели ҳар намуда чӣ омадагиай диден касрулкача мана пластмасак контейнерои бисёр омадагиай духтаро марҳамат ҳамаи ҳамино 10 сомонай ина касседа дар кораи чанд намуд контейнери хушру омадагиай ина инора диден духтарако кружкоям чанд намуд дора ҳам вай дора ина модели кругли дора ва ҳам бо ин хеле ҷулик дора кош омадагиай хулоса нархошон 10 сомон дар магазини 1001 майдачӯй дар магазини 10 сомона чӣ хеле медонен аз ҷама навор бисёр мегирем ина бо бори навшон ки омад навори навбатӣ пешниҳотон гаштестай тарафа нигоҳ куненда ҳамаш борай мана аз ин тарафам биненда духтаро ҳамаи ҳамино 10 сомониай ҳама намуди контейнер гулдон чизе ки мебинен 10 сомон бозори корвон тарафи тило бозорай мана диден духтаро беҳад хушруча тарафи тило бозор баъд аз магазини зарм духтаро марамат поёни бозорай тарафи ҳафтахтар ана баъд иҷода нигоҳ кунен полотенца тапочки ин иҷода бо амхева яко омадагиай 5 сомон ина ёбу ҳаста ё чанд сомон фонарико 5 сомон мана ҳар хела фонарик омадагиай ина инамуд қайча на ино қайчичо ҳастай 5 сомон ай тёркаву хулас ҳама чи ина хел лампочко 5 сомон 5 сомон буда диден мана барои ваям ҳастай маҳсулотҳои сохтмониву 1001 майдачӯйда хулас ҳамаш бори нав ана иҷода бо канцелярия омадагиай духтарако нигоҳ кунен чӣ хел канцелярияшон бисёр омадай беҳад фасунак контейнерай и контейнеро чанд сомон 10 сомон ира бинен духтарако чӣ хел блокнотҳои фасон омадагиай 5 сомон аяйно мана 5 сомон ина чанд намудаш омадай духтаро касседа дар кораи 5 сомон и поёмбудагиёш чӣ и калонош 10 сомона мана ино 10 сомон иёям 10 сомон бинен чӣ хушру ай болобудагиё чӣ 10 сомон иношам 10 сомона ана ина мудора биненда 10 сомон хулас канцелярияям хеле зиёд омадагиай и фартуко чанд сомон ин хеле фартукоям ҳастай 10 сомон ина баъд аз ин тараф биненда барои паделка мекунан гудаковку ҳар хела блёскаку инам хел чизако игрушкако мана 5 сомон буда ина боло будагиё бошад 10 сомон а игрушкачо 5 сомон 10 сомон а ишаволтиякая қахшручай нигоҳ кунен вейрои фасон омадай 5 сомон тамошобинани азиз 5 сомон и моделакора бобинен аввал инора нишон тием баъд ин хели вай омадагиай духтаро пакето пачка омадагиай ина пакетои калон скотчо ҳама чи аст аввал инора нишон тием баъд бо пасдоршона навинкошона машмуда нишон метум баъд нигоҳ кунен духтарако тифалои хитоӣ бори новинка ҳамаш новинкае духтаро бинен чӣ хушру 100 сомон 160 сомон и магазинахтон медонен ки хитоиё кушодагия борошон ҳамаш навин хитоӣ сифатҳои хуб 120 сомон 100 сомон 160 сомон нархошон инам хеле ай духтаро ина бо 110 сомонаш аст ина кушодагиёша бинен чӣ хушручай мана чанд модел доран биёен аз наздик бинен боваридору махқултон мешава баъдан ёра бинен духтаро
иҷада ваяя ҳар хела латачиҳо барои шустушу тозакни хона ҳаст. Ёра 5 сомони аксия эълон кардаган 5 сомон. Ана иноям 5 сомона аксия кардаган. Мана марҳамат кадомеша мегирен 5 сомон шудагай. Ана қисма нигоҳ кунен 200 сомон. Ёям тифалана 200 сомон. Ай чойнико чанд сомон? Ана ино 55 сомон калонаки хушрӯанд духтаро диден. Марҳамат ина хоҳишмандо кас седа дар корай ҳатман ана ми нуқтаи савдо омада аз наздик як борак борошона бинен махқултон мешава. Инҷада бо оиначаву шоткачаву хулос чизе ки дидестен 10 сомон 5 сомон инам хеле нарх гузорӣ шудагая. Ина ё чанд пулан? 10 сомония. Ина бинен чӣ хел хушрӯчая духтарако. Ай гӯшмонакора чанд сом карден? 30 сомон духтарона 15 сомон. Бачагиш 15 сомон, духтаронаш 30 сомон. Ма сумкочи? 30. Ай вешалкочи? 5 сом поям графтини. Ина 5 сомон, 7,5 сомон. Инам хел хулоса. Ана ёра бинен. Хушро и қаламан? Я пачка ҳамаш яранга на? Ана хеле пачкои қалам ҳастай. Нархошон чандия? 10 сом. 10 сомон. Пинало ҳастай. Пиналора бинен чиқа бисёр ам латагиш, ҳам пластмассови, ҳамаш новинка. Чанд сомон ам пинало? 5 сом. 5 сомон. Ина кадомеша мегирем 5 сомон. Иҷада игрушкоям 5 сомон ямаш? Илят 5 сом ё 7. И тараф 5 сомон ай духтарако, и тараф 7 сомон, 7,5 сомон, 10 сомона. Ҳам 5 сомона дора, ҳам 10 сомона. Ина ёш 5 сомони будай. Ана ино бо 10 сомона. Хулоса дӯстони азиз биёен. Мағозаи 1001 майда чӯйда. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, поёни бозор даян духтарако, баъд аз мағозаи Зарм. Марҳамат омада аз наздик бинен. Ана духтарако нигоҳ кунен бори новинка омада. Ини хеле пилто 85 сомон. Мана марҳамат 85 сомони. Баъд ина бо омадагиай ду тагаш 120 сомон. Мичта омадагиай як тагаш 100 сомон. Ана инаму ду таго 160 сомон. Сенсорниёи як тага бошад 165 сомона. Мисарубкои свети омадагиай 358 сомон. Ина диден духтарако. А баъд анаи сенсорни ин намуд. Ин моделиш бо дига хела диден 198 сомон. Ана баъд пилисосо ҳастай 620 сомон. Марҳамат биёен духтаро мағозаи 1001 майда чӯйда. Бозори Корвон, тарафи Тилобозор, поёни бозор даян духтаро. Баъд аз магазини Зарм. Учико чанд сомиян? 115. Ина учикошонам омадагиай 115 сомон. Миксрошон 120 сомон. 110 120 сомон ду намуд омадагиай. Хулас ана ба духтарако бисёриё инами техникашона пурсиден. Марҳамат ина биёен техникои хушрӯ вардаган. Бакал боша ина мисли ҳар вақта бакалошон ҳастай 5 сомон 7,5 сомон ҳар хелай пластмассия на ҳамаш ҳамаи ҳамино пластмассия. Инам пластмассия? Ҳами пластмассия? Ранги шишагиай 7,5 сомон. Мана марҳамат 7,5 сомон. А поён будаги шиша на 10 сомон. Ина ё 10 сомон. Ана ям шишай 8 сомон. Мана ин пластмассия 7,5 сомон. Ино шишаги 8 сомон. Хулоса ина дилакора бинен чиқа хушрӯчаян 8 сомон. Марҳамат хоҳишмандо. Ана бо 10 сомонашам ҳастай. Ина иҷада бо шишаги 6 сомонашам ҳастай. Хулоса бакал дар кортон бошад. Ана мин нуқтаи савдо ҳатман омада харидорӣ кунен. Мана 10 сомонаш бо ҳастай. Диден духтаро чиқа хушрӯ фасон. Мана и қисма бинен бо 10 сомон 6 сомон 7 сомон. Нархо беҳтарин ай тамошобино. Ина 7 сомон. Ира бинен ишаишта фасон ишаишта фасон. Нархои беҳтарин. Ина 10 сомона бо ҳастай. 10 сомон кадомиша мегирен. Ина 10 сомон. Диден ҳама намудуш аст. Иҷада бо 7 сомонаш аст. Ина калонора диден духтаро 7 сомон кардагиан. Мана биёен аз наздик бобинен. Духтарако аксия боз ҳам аксия нигоҳ кунен. 15 сомона бакалои калон астайку ҳамаша 10 сомонӣ кардагиан. Мана марҳамат кас седа дар кора ё калонан 10 сомон. Ана баъд ини 25 сомоншам 10 сомон шуда. Ина 10 сомон. 25 сома 20 сома.
25 сомон 25 сомон. Анаи 15 сомон 10 сомон. Анаи ё чи? Анаи 25 сомон инаи модело бошад 10 сомон. Мана марҳамат духтарако. Дидан чи хушру супер дад, супер пап ина. Мам хулас барои падару модаротон метонен харидорӣ кунен. Калони хушруай 10 сомон кардагиам 25 сомон буд. Ана баъд нигоҳ кунен. Иҷода ина ино 20 сомонай. Ин архош истодагия, инаи поён будагиош 15 сомонай. 10 сомон шид. Инаи калоноям 10 сомон шидагия. И 20 сомона ҳам хе нархи худаш истодагия 20 сомон. Инаи дига цветошам ҳастая. Ана ё чи? И 10 сомон шид. Мана и моделам 10 сомон. Ба калакои фасон андухтаро. И 15 истодагия, мана 15 сомон. Марамат мағозаи 1001 майдачӯй дадаем духтаро. Бори нав овардагиян, мана акция эълон кардагиян. Аз акция қафон намонем. Бозори Корбон, тарафи Кило бозор, поёни бозор дая духтаро, поёни дарвозао баъд аз магазини Зарм. Ина 7,5 сомона ва яко ҳаста ба кало. Ана баъд вай астай 10 сомони баночкао ҳаст. Ина инакора бинен ухи 7,5 сомон духтаро. Мана 10 сомон инош. Беҳад хушруборшон бисёри бадай духтаро. Ҳавая тез гузарондастам ки успет кунем ҳамашда. Бо навор ки дароз шид намешава, гузаронданаш қинд мешава. Мана 8 сомон. Инаи салатницо аҷоиб хушручанд духтаро нигоҳ кунен. Нархошон 8 сомон. Марҳамат 8 сомон. Ана ба бакалои новинка омадагия ё 5 сомон. 5 сомон ира бинен чихе хушру. Чанд узорош астай 5 сомони. Мана марҳамат ини моделош бо 8 сомон. Биёен духтарако ҳатман биёен. Ина ино 8 сомон. Диден чихе хушручанд фасонаке ҳастанд ки айна майдо чи 7,5 сомонай. Рюмкача 7,5 сомон. Инаи косачао 10 сомон, шишаги 10 сомони. Иё чи? Иё 10 сомон. Хулоса, дӯстони азиз, биёен. Инҷада бо 10 сомони ина новинкора бинен чихе хушрӯай. Қисми поёншам 10 сомон. 10 сомона? Марҳамат духтаро, мағозаи 1001 майдачӯйда биёен. Бозори Корвон, тарафи Тило бозор, поёни бозор даям духтаро. Мана баъд аз магазини Зарм. Духтарако боз ҳам акция. Нигоҳ кунен 15 сомона анами намуд пасудое ки будан ку кадомиш 15 сомон. Ҳамаи ҳамино 12,5 сомон шидагиана. Беҳад хушрӯ. Қариб ҳамаша, ҳамаш не, қариб ҳамаш духтаро. Марҳамат 12,5 сомон. Ина инош бо 10 сомон шидагия. Дидед? Айна ё чи? Ана ино 12,5 сомон. Мана марҳамат духтарако акция кардагиян, бисёри чизора арзон кардагиян. Ина 12 сомона. Ина марҳамат духтарако. Инаму дорам 12,5 сомон кардаем. 12,5 сомон шид. Марҳамат духтарако. Ёш 15 сомон. 15 сомон. Ана инаму до ҳастай бо 15 сомон. Диден? Калон анино. Ина бо ёра бинен чихе хушру 10 сомон, 10 сомон. Ёш 15 сомон. Мана духтаро беҳад хушруча. И тараф и поён 12,5 ая. Поён будагио ҳама ҳакаш 12,5 сомон. Ана ба духтаро иҷа хай детскиё ҳастай. Детскиё ҳам 10 сомони ана. 8 ҳам 8 сомаш ҳастай, ҳам 10 сомонаш ҳастай. Инчунин инаи қисма нигоҳ куненда. Чихе хушру 12,5 сомони. 12,5 сомон. Мана марҳамат 12,5 сомон. Кадо меша мегирен 12,5 сомони. Ина калони хушрӯай акция рафтестай кадо меша мегирен 12,5 сомон кардагиян. Анаи тараф 7,5 сомон шида. Ина диден духтаро 7,5 сомон. Кадо меша ки гирифтен 7,5 сомони. Ино ваян духтаро нимкоса ана. Калона нимкосаян нигоҳ куненда 8 сомона дорам, 7,5 сомона дорам. Ҳамаш 7,5. Инаи поёмдагиёра бинен чихе хушрӯай. Иёям ҳамин нархая. Мана ин моделоям ҳамин нархай. Пасуда беҳад бисёр омадагиай. Ина агар пасуда гир бошен ку биёен духтаро. Ина баъд иҷада бо инаи моделошам ҳастай. Иёям 7,5 сомон, иёям нимкосаяй. Нимкоса ай пиёлада калон, ай косада майда. Ана баъд ино 25 сом шид. Инамудо ҳастай 25 сомон. Инаи калон косао ҳастай 35 сомон.
мана диден духтараку мана 25 сомон хушру борошон хушру духтараку бисёр новинка омадага исина чанд каде иҷа нигоҳ кунед кадом намуд тарелкае ки мебинен 10 сомон шудага мана марҳамат 10 сомон беҳад хушру 10 сомонӣ исина бинен да духтаро 10 сомон 12.5 сомон мана тарелкао чукракам диден 10 сомон 12.5 сомон кадомиша ки дидестен ана михе нархҳои беҳтарин кати пешниҳод шудестай иҷада нигоҳ кунем бо 8 сомон нашастай мана 8 сомон инаи болобдагиошам 8 сомон мана биненда чихо бисёра иҷада 8 сомон кадомиша ки мегирен инаҳа диден духтаро 8 сомонай инаи поёмдагиош хушруа кабутако 8 сомон уна смайликоям 8 сомон хулоса биёен духтарако иҷада ба коса доранд коса мепурсанд ҳастай косаошонам ина 10 сомонӣ диден косаошона духтаро косаҳои хитоӣ 10 сомон 10 сомон ина кадомиша дидестен 10 сомон шудагай баъд иҷада бо ина ино 5 сомон шид и барои мурч гирифтан тезак ягон чи рӯи дастархонда соевый соус ҳамино 7.5 сомон буд 5 сомон шида 5 сомон шид ана баъд пиёла духтаро ина пиёлаошонам арзон шид марамад аз пиёлаоям метонен харидорӣ кунен пиёлао чанд сум шид 6.5 сомон ҳамаи гулош ҳастай духтаро хубтар ин ки шумо ай пеш биёену бинен мана нигоҳ куненда чихо гулош бисёрай 6.5 сомон кадом намуди пиёлае ки дидестен ку 6.5 сомон ила бинен духтаро 20 сомон чихо хушруай тарелко бори новинкаяй марҳамат 20 сомон ана ино 35 сомон ана ин пасдо 35 сомон ай поёмдагио чанд сомон ё 12.5 сомон ина бинен бори нав беҳад пасдои хушру омадагай марҳамат метонанд биёен мағозаи 1001 майдачӯйда ана баъд ина ёра бинен духтаро ина миёям фасоне ҳастанд ки нархошон 30 сомонӣ шидая ё калони фасонакан ина ивайша бинен ай чишам аст косашам метонанд гирифта вай кунен комплект кунен духтаро мана инош 30 сомон 35 сомон хулоса пасуда хеле зиёд омадагай омада аз наздик бо хутон тамошо кунен ҳами контейнерора пурсиден ку духтаро ина марҳамат мағозаи 1001 майдачӯйдада бо омадай 45 сомон беҳад удобнияй кришкадор мисол барои игрушка гирифтани кӯдако хушруа контейнери фасон хулоса оша бо хутон медонен ина чандта расветкаш омадай 45 сомон ба қуввата ки хушруан ина марҳамат иҷада гулдонан ино ё ки сатил ай сатилоана ина 10 сомонӣ ана баъд иҷада нигоҳ кунед ванночкаи калони хушру астай 65 сомон стульчико 35 сомон стульчико 35 сомон ай партачо чи 50 сомон баъд духтаро нигоҳ кунед ина ин намуд ва яко ҳастай 35 сомон коврик мепурсен ку коврикошон ҳастай озирам чанд пулай 70 сомон ай диден ина коврико ё чанд ба чанд бошанд 170 ба 1.5 сомон ай духтарако биёен аз наздик бобинен маҳқултон мешава марҳамат иҷада бо ини двойкачао ҳаста ё чандиян 25 сомон бозори корвон тарафи тилобозор поёни бозорай поёни дарвозао духтаро баъд аз магазини зарм мағозаи 1001 майда чӯйда ана ин тарафа биненда 8 сомон 5 сомон 10 сомон нархошона диден ҳар хелаяй ҳамаш навистагияй иҷада ина барои болои салато ҳастай ана ина мудо ҳастай савзи тозакунаку савзи резакунаку хулас инаи хеле ва яко ҳаст баъд инаи вешилкачора меген ку 10 сомон нигоҳ кунен пачкачаш 10 сомон ай чандта дорада ҳамаш ҳар хелаяй 2 тагашам ҳастай инаи 6 тагашам ҳастай 3 тагашам аст 4 тагашам хулас кадомиша мегирен як пачкачаш нархш 10 сомон 10 сомонӣ марҳамат 8 сомашам будай духтаро ана баъд инаи шоначора бинени қахшучаян чанд план шоначо 8 сомон ина диден шоначои фасон чиай
Ина хеле вай ҳастай ку чӯбчӯ ҳастай. Диден палочки, китайские палочки, я пачкаш дар ҳами қадура 10 доштай 10 сомон. Мана марҳамат 5 парда. Ина буракоям хушру 10 сомон. Симаку ҳама чи дора 10 сомон. Ана иҷа латачо ҳастай 8 сомон 10 сомон. 5 сомон. Ина боло бо 5 сомон ишдаги будай. Ана иҷа бо мачалочко ҳастай 5 сомон ай мачалко 10 сомон мачалко. Айне пачкай чи зубной пасто, зубной щетко 7,5 сомон. Ана тахтачошо набинен. Тахтарако тахтачкошунам бисёр. Ҳамашонам тахтачо нархошон 10 сомони. И контейнероям ҳаминоян будан ку духтаро навор гирифта будам. 10 сомон 7,5 сомон. Ина ланч боксо 10 сомон, поён будагиош 20 сомон. Ина боло будагиош бо 15 сомон ҳастай. Ана баъд аз ина ино ҳаст. Диден? О шапак гуфти гапо. Нархшон 10 сомон. Чанд намуд астай. Ана баъд ино барои холодильник контейнер 10 сомон. Мана духтаракои азиз биёен. Освежитель духтаро ина 10 сомонаш астай, 5 сомонаш астай, 8 сомонаш астай. Ҳама намудуш дар мағозаи 1001 майдачӯйда пешниҳоди шумо шудагиай. Марамад биёен ина 10 сомоно. Нихе сатилчо ҳаста 10 сомон. Беҳад хушруча удобни. Мана поёна бинен 7,5 сомони. Диден чӣ фасончаян ина ёра биненда? У кришкача доштияне 7,5 сомон. Ана баъд кузачои декоративни ҳаст 10 сомон. Мана қисма биненда 10 сомон, иношам 10 сомон. Ана гушковаку ҳам халива яко ҳастай, зубочисткаву 10 сомони. Мана ана средство ҳастай, салфеткои сухой мокрӣ чизе дар кораятона меёбен духтаро марҳамат. Нархошон чӣ хеле дидестен ҳамаш навистагиай омада бо аз наздик як бора хитон бинен. Иҷа шампуну айнаву собуну 8 сомон шудагиай шампуношон. Мана марҳамат омада аз наздик бо дида харидорӣ кунен. Духтаро нигоҳ кунен обнушакои фасони хушрӯ 8 сомон шудагиай. Марҳамат инози сезони ҳамина омад беҳад фасончаан моделакоша бинен чӣ хушрӯчаан 8 сомон. Ина кадом меша мегирен 8 сомони. Иша ижда хушрӯай иша ижда хушрӯ. Ина моделакора бинен 8 сомон. 10 сомон 12 сомон 15 сомон буд. Ҳозир ҳамаш 8 сомон шид. Ана баъд иҷада бо ҳастай ина моделако диден 8 сомон хушрӯан нем чӣ хеле дидестен ку да коробкам хеле ай. Ана иҷада бо ҳастай 7 сомона баночко. Мана диден и қисми поён боша бо 6 сомон ай духтарако. Марҳамат каседа дар корай биёен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор поёни дарвозаҳои ая тарафи ҳафтахтар тамошобино баъд аз магазини Зарм мағозаи 1001 майдачӯйда. Инчунин духтаро дар иҷа аксия давом дорад. Даранам хел ва яко заколкаву ина монетницаву нигоҳ кунен. Ино 5 сомон. Кашлёкчаву чизе мегирен 5 сомон. Кадом? Ина резинкоа пачкаш? Инам явайша? Инам якам хеле пачкача шухи 5 сомон. Мана чанд та цветш ҳастай 5 сомон. Марҳамат иёра бинен 5 сомони чӣ хушрӯчаян. Ино 8 сомон ая фақат абадоко. Дигар ҳамаи чизе ки дидестен духтарако 5 сомон. Марҳамат барои духтаракотон омада аз наздик дида харидорӣ кунен. Ман рақамошонам мемонам. Суроғара наёфтен ягон маълумоти дигар дар кор бошад нависта хачонкатиам суҳбат шавен. Мана қисмам биненда чӣ бисёрай буракошон на буракои фасон. Ора бинен духтарако борои новинка омадагиай нигоҳ кунен. Нархошон чанд сомон? Мегазидай бо диден 25 сомона. Марҳамат сакчаш ҳастай, акула ҳаст. Мана ин намуд вайш ҳаста, крокодилш ҳаст. Марҳамат бинен кӯдакода интереснее бозӣ мекунанд духтаро. Марҳамат каседа дар корай мағозаи 1001 майдачӯйда биёен. Бозори Корвон тарафи Тилло бозор поёни бозор ай духтаро баъд аз магазини Зарм. Ана бо чӣ ҳастай?
маш мода озин нишон метум нигоҳ кунен духтарако набурои кукла ҳаста диден чӣ хел домик помикам машкати 55 сомоне мана 90 сомон инаи қисми поёна биненда сенсорни охрако ҳастай 25 сомон хулоса дӯстони азиз борошон дар ҳақиқат ҳам хеле зиёда 1001 майдачӯйда не бовар кунен иҷа чун 10,000 майдачӯйда ина биёен шумо ҳар як чанавор карда намешава хитон биёен аз наздик тамошо кунен ана духтарако анаи намуд гулако омадагиай 6 сомон мана марамат каседа дар курай бинен ҳама намудаш аста чанд намуд дора хулас беҳад хушрӯча 6 сомон духтарако рақамашонам мемонам барои маълумоти бештар муроҷиат кунен бозори коргон тарафи тиллобозор поёни бозор ай нигоҳ кунен чӣ хел одамо харида истиян нархошон 6 сомон ҳамагӣ иша ижда хушрӯ баъд аз магазини зарм рақамашон аст барои маълумоти бештар муроҷиат кунед